муайян кардан дастгир кардани ин ҳодиса аз тарафи кумитаи давлатии амнияти миллӣ шудааст. Парвандаи ҷиноӣ оғоз шудагӣ онҳо тафтиш карда истодаанд. Дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд гирифтанд. доду гирифти пулию молӣ доштанд. Аз ҳамин сабаби доду пулию молӣ муроҷиат шуда будааст ба кумитаи давлатии амнияти миллӣ. онҳо дастгир карданд, озод карданд, парвандаи ҷиноӣ оғоз карданд. чанд маротиба мо дам шуда дар ноҳияи Ғончӣ ки хел шуда буд, мо ба шумо гузориш дода будем. Мо дар бисёр мавридҳо мушкил аст. Гаравгон гирифтан қарздор мешаванд, доду гирифти пули молӣ доранд, баъд барнамегардонанд. Ино ягон таш меояд дар хона ман медоранд, то маблағҳоро наёрем наметем. Ҳамин сабаб ки хеле барои гаравгон гирифтан шиканҷаву дигар ҳамои ки дар ноҳияи Девашчич содир шуда буд, ягон шиканҷаву дигар набуд. Ман доштааст ки бародар маблағҳои маро бигирад биёрад. Мақомоти корҳои дохилии вилояти Баткен ба мо муроҷиат карданд ки ариза ворид шудааст. мо дар якҷоягӣ амалиёт гузаронида озод карда додем, парвандаи ҷиноиам оғоз кардем. Ин нисбати набиифо дар кумитаи давлатии амнияти миллӣ аст.